имсол 9 май яке аз бузургтарин ва муҳимтарин ҷашнҳо дар таърихи башарият 80-солагии рӯзи ғалаба бар фашист ҷашн гирифта мешавад. имрӯз ба ифтихори 80-умин солгарди рӯзи ғалаба ширкати овоздадори «Газпромнефт» чорабинии бо шукӯҳии дона доир намуд. айни замон мо гурӯҳи эҷоди сомонаи оилаи ҷӣ дар меҳмонии ширкати «Газпромнефт» қарор дорем ва аз рафти чорабинӣ ба шумо тамошобинони азиз гузориш медиҳем. чорабинӣ ба поси хотираи неки ветеранҳо ва шаҳидони ҷанги бузурги ватанӣ ки 80 сол қабл барои наҷот додани башарият аз зулми фашистони гитлерӣ ва пойдории сулҳ дар ҷаҳон ҷони худро қурбон намуданд, бахшида шуда бо садо додани гимни Федератсияи Русия ва суруди миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз ёфт. пас аз ин сафири Федератсияи Русия дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби Григорьев Семён Вячеславович, сафири Ҷумҳурии Беларус дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби Денисенко Виктор Александрович ва директори генералии ширкати «Газпромнефт» Мирзоев Фарҳод Султонбекович ба сухан баромада дар боби аҳамияти таърихи Иди ғалаба ва нақши иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ дар сарнагун кардани фашизм ва пойдории сулҳу осудагӣ дар ҷаҳон суханронӣ намуданд. ҳозирин баъди суханронии сафирон хотири шаҳидони ҷанги бузурги ватаниро бо лаҳзаи хомӯшӣ пост доштанд. пас аз ин кӯдакону наврасони боистеъдод дар мавзӯи ҷанг ва ғалаба шеъру сурудҳои пурмазмунро пешкаши меҳмонони чорабинӣ гардониданд. бо истифода аз фурсати мувофиқ мо назари ду нафар иштирокчиёни чорабиниро ба ин маҳфил ва Иди ғалаба пурсон шудем. маъракае ки имрӯз ширкати мо анҷом дода истодааст, ин ба хотираи посдоштани рӯзи Иди ғалаба ва хотираи посдоштани қаҳрамониҳои миллати тоҷик дар рафти ҷанги бузурги ҷаҳонӣ мебошад. ширкати мо ин иқдомро ҳамчун анъана ҳар сол ҷашн мегирад ба хотири пост доштани хотираи неки он қаҳрамонони миллати тоҷик ки дар ин ҷанги бузурги ватанӣ қаҳрамониҳои зиёди худро нишон доданд. Наша компания каждый год проводит такие мероприятия. Мне очень, как говорится, нравится вот это вот все. Это память о наших дедушек, там, прадедушек. Вот у нас стена наших, как говорится, памяти. У меня дед тоже воевал. Он, как говорится, на Украине, вот именно в тот момент, когда начиналась война, он первый, кто встретил немцев. Он был командиром расчетного отделения, артиллерист. Вот, к сожалению, до конца войны не дошел, он получил ранение и был госпитализирован сюда. В этом году, как говорится, такое большое знаменательное событие, целых, как говорится, юбилей. Да, мы всех помним, мы всегда все вспоминаем, говорим нашим детям, будем говорить нашим внукам про такие события. дар фарҷом бори дигар аз номи сомонаи оилати ҷӣ ва ширкати «Газпромнефт» тамоми иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ ва заҳматкашони ақибгоҳро ки дар он солҳои душвор аскаронро бо маводи хӯрока ва сару либос таъмин менамуданд, дар қатори қаҳрамонони ҷонфидои ватан кулли мардуми собиқ ҷумҳуриҳои шӯравиро бо 80-солагии рӯзи ғалаба самимона муборакбод мегӯем. умедворем ки корнамоиҳои ветеранҳои ҷанги бузурги ватанӣ дар мубориза бар зидди нерӯҳои гитлерӣ барои наслҳои имрӯза намунаи ибрат гашта ҳама талоши худро баҳри пойдории сулҳу субот ва ободию осоиштагии ватан равона месозанд.